тамошобино, вақте ки ман духтар будам дар Тоҷикистон, бисёр почаам варикоз дошт, пуштои зонум дард мекард, миёнум дард мекард. Ами хеле пайчи мо аптека бисёр мегирифтем, мада беҳад фоидаи калон мерасон. Ва ман беҳад хурсанд шудам ки спасибо большое Фаберлик, что инами пайчи новинкаро барои мо бировард. Чистар амо пайчие ки ман дар вақташ истифода мебурдам. Дар упаковкаш 10 дона дорад. Куҷоятон ки дар мекуна, миён, гурда, ман намедонам, пушти дарст, фарқ надорад. Куҷоятон ки дар мекуна, ман ҳуи када дидам. Просто наклейкаша мегирен, дар ҳамун ҷои дармандитон мечаспонен, 24 соат меиста. Дарди шуморо мегира. Устағоне ки сухта кадесаем, хеҷонтон танги кадестай, дарда бигем ки нест мекуна. Ва баъди 24 соат шумо 6-8 соат ҳамун ҷои дармандитона да метсен. Агар ки бо дард гирифт мекунен. Ман боварӣ дорам ки якташ дастатична ҳай. И бояд ки и ранги аптечка дар хонаи ҳар яки мо шумо бошад. Аҷоиб чиз. Ва аз ҳама удобнигиш чи ки шумо ягон раҳҳои дур мерен, поезд кити, мошин кити, занҳое ки шавҳаротон таксӣ кор мекунанд, постоянно за рулёманд, асоби нагирен ва боз ҳам зиндагитона ширинтар гардонен. Дӯстдории худтона нишон диҳен. Қимат нест, лекин меҳру муҳаббат ин дар ҷои аввал меиста. Ман боварӣ дорам ки ба инами пачи шумо дили шавҳаротона метавонен ки биёбен. Нав бромадай дар каталог. Артикулуш 910-633. духтаракҳои аҳли команда. Ҳаматон бояд аи доштагӣ бошен. Ва шахсоне ки мехоҳен ки дастрас кунен, мо доставка ҳама ҷо дорем. Метавонен ки муроҷиат кунен, доставкатон мекунем.